тарзи ҷойгир намудани ҳуруфи тоҷикӣ. Times New Roman тиҷӣ дар компютер. агар дар компютери шумо ҳуруфи тоҷикӣ набошад, пас метавонед бо чунин роҳ ҷойгир намоед. фита диске ки дар он ҳуруфи тоҷикӣ Times New Roman тиҷӣ сабт шудааст ба дискдон мегузорем, ё ин ки метавонед барномаи ҳуруфи тоҷикиро ба флеш-корт сабт намуда онро дар порти USB компютер гузоред. баъдан мои компютерро интихоб намуда бо ёрии тугмаи рости мушак откритро пахш менамоем. дискдонро интихоб намуда бо ёрии тугмаи рости мушак аз менюи пайдошуда откритро пахш менамоем. ҷуздон папкаи ба номи таҷик фонси пайдошударо интихоб намуда бо ёрии тугмаи рости мушак аз менюи пайдошуда откритро пахш менамоем. дар болои ҳуруфҳои пайдошуда ҳамаи онҳоро интихоб менамоем ва бо ёрии тугмаи рости мушак нусхабардорӣ копироватро пахш менамоем. аз мизи корӣ яъне пуск даромада, аз он ҷо панел управлениyaро интихоб менамоем. аз равзанаи пайдошуда ҷуздони шрифтиро интихоб намуда бо ёрии тугмаи рости мушак аз менюи пайдошуда откритро интихоб менамоем. дар равзанаи кушодашуда дар ҷойи холӣ тугмаи рости мушак аз менюи пайдошуда вставитро пахш мекунем ва каме мунтазир шуда равзанаро мепӯшем. аз мизи корӣ ба менюи асосӣ яъне пуск ворид шуда аз рӯйхати барномаҳо все программи Microsoft Office, Microsoft Word-ро пахш менамоем. дар натиҷа барномаи Microsoft Word кушода мешавад. аз менюҳои асосии Microsoft Word ба менюи вставка, символ, другии символиро интихоб намуда аз равзанаи пайдошуда ба шрифт ворид шуда аз он ҷо Times New Roman тиҷиро интихоб менамоем. ҳуруфҳои калони тоҷикиро аз равзана бо ёрии тугмаи клавиатура контрол ҳарф ва ҳуруфҳои хурди тоҷикиро бо ёрии тугмаи alt ҳарф интихоб карда вобаст менамоем. ҳарфҳои калонро интихоб менамоем. баъдан сачитани клавиш аз рӯи равзанаи ёрирасон аввал дар сатри новое сачитани клавиш бо ёрии тугмаи контрол ҳарфро интихоб намуда якум назначитро ва дуюм закритро пахш мекунем.
ҳарфҳои хурдро бо ёрии тугмаи Alt ҳарф интихоб менамоем. баъдан сочетани клавиш аз рӯи равзанаи ёрирасон аввал дар сатри нови сочетани клавиш бо ёрии тугмаи Alt ҳарфро интихоб намуда, якум назнатиҷро, дуюм закритро пахш мекунем. баъд аз интихоби ҳарфҳои тоҷикӣ метавонем кори кардаи худро бисанҷем.